салом алейкум ҳама каса. Ман медонам ту интернет дорӣ. Барои ҳамин видео барои туай. То охир тамошо кун, дам бигӣ. Медароем ба Play Market. Инам хеле задани ҳасте да Play Market. Заработок деньги на просмотр рекламы V-Money. Миёвем программара, медароем дар он. Дар инҷа мо чӣ хел пул кор мекунем. Просто рекламара тамошо мекунем, пул кор мекунем. Тамом. Ай ҳама дарои осон. То охир тамошо кунем, дам бигирем. Ягон ҷои қинӣ надоре. Ҳозир ман ҳамаша ба шумо мефаҳмонам чӣ хел бисёр кор кардан мешавад. Просто барои як реклама медароем смотреть видео. Рекламаро то охир тамошо мекунем. Реклама тамом шуд, рекламаро X мекунем. Аз ҳамин ҳисоб пул кор мекунем. Ҳар яки шумо интернет доред, барои интернетро бефоида расход кардан, шумо ҳам метавонед ҳамин хел кор кунед. Шаб телефонатонро дар заряд монед, ҳамин программаро старт диҳед, телефонатон то саҳар ба шумо пул кор карда медиҳад. Аввал медароем ба Play Market, менависем автокликер. ин ҳамин автокликере ки шумо мебинед, ҳамиро установид кардан дар кор. Автокликерро установид мекунем. баъди установка кардан медароем ба автокликер. автокликера настройкада туғрӣ мекунем. настройка медароем. автокликера разрешит мекунем. разрешит. тамом. автокликер гирён шид. медароем ба якум саҳифа. дар инҷо 50 нависта шудааст. мо инро 1000 мекунем. 1000 готово. ва дар инҷо запустид нависта шудааст. запустид мекунем. отмена мекунем. тамом. автокликери мо тайёр аст. медароем ба ҳамон программаи пулкоркунӣ. дар омадем. ин даврачае ки мебинем ба он пахш мекунем. даврачаро якумашро дар болои смотреть видео мемонем ва мо местем то 35 секунд. дуюм даврачаро дар X мемонем то охир тамошо кунем. дуюм даврачаро ки мо дар X мондем, тамом. ба готово пахш мекунем ва автокликерро пахш мекунем. запустид. тамом. автокликер ба кор даромад. автокликер худаш заданиро сар медиҳад ва заданиро маҳкам мекунад. шумо шаб телефонатонро дар заряд монед ва ин автокликерро запуск кунед. тамом. ин ба шумо пул кор карда медиҳад. ман аз ин сайт як бор 17 рубл гирифтам, як бор 11 рубл. пул дар байни 2.5 соат ё 3 соат мегузарад дар киви кашлок. просто интернетро бефоида расход накун. шаб телефонатро дар заряд мон. ин программаро запуск кун. тамом. ин ба ту то саҳар пул кор карда медиҳад. марҳамат, кадоме ки интернети бесплатни дорад, ин программаҳоро дар телефонат установид карда мон. шаб пеш аз хоб карданат ин программаро запуск кун. телефонатро фаромӯш накун дар заряд мондан ва то саҳар ин программа ба ту пул ҷамъ кардан медиҳад.